ва ҳамин хеле меояд кӯдакҳоро кашта то охирон духтарчаи майдааки 12-солара ва одамое ки тамошо карда иста буданд ҳама масъад девона мешаванд, хай ғазабӣ мешаванд, зиқ мешаванд, ҳолата мебинанд, дар ваҳшат даҳшат меоянд ва зорааш мекунанд ки раҳмаш кун аму духтарчаро накаш. Ва бо табассум Калигула палача мегӯяд ки ӯра аввал таҷовуз куна, баъдан бикша. Ҳамада салом алейкум бародаро, хуш омадем ба канали Сим Шарипов. Бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов ва чун ҳар вақта бародаро видеои интересна, чизе ки мо интересна, яъне ки касои интересни ки мо дар борашон гап мезанем и аз ҳама даҳшатноктарин, девонатарин ақлои хучона хурдагии сарвароe дар таърих, ки чӣ даҳшатҳо ӯҳо аз сарошон гузарондагиянд, чӣ корҳои даҳшатнокҳое ки кардагиянд ӯҳо, ки ҳозира одамода дар ақлшон тоғри намегирад. Марҳамат бародаро, агар интересни боша бо мо монед. Дар Аврупо футбол дар ҷӯшу хуруш аст, зеро ҳамаи топ-чемпионҳо баргаштанд. Бинобар ин дӯстони мо ки ссилкаашон дар комментария закрепиш дагай барои ҳамаи бозиҳо ва дигар ҳодисаҳои футболӣ коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногунро пешниҳод мекунанд. Инчунин шумо имконият доред ки ба промокоди Шарипов дар аввали пардохт соҳиби 6500 рубл гардед. маълумоти бештар дар комментария закрепиш дагай. Имкониятро аз даст натин. ҳам промокод, ҳам ссилка дар комментария закрепиш дагай. Императори Визонтиёи Юстин сарварӣ мекунад аз соли 565 то соли 576 ва ақли худша уже мехра тамом мекунад қариб дар охири сарварии худаш. То ҳамин дараҷаеро ки зердастош маҷбур мешуданд ки ӯра дар дарбор бо инвалидни кресла бигардонанд ва дар ин вақт ӯ ҳуҷум мекард ба хизматгорои худаш ва ҳаст ҳамин хел хабарое ки ҳатто ӯ як чанд таги аз онҳоро хурдагиай. Дар бораи Султан Ибрагим дар як видеои пешина гап задагием. Бародаро, касе ки наида боша дар бораи гарему гуфтагием тамошо кунен ва бо як факт дигаш дар ин видео. Дар як вақто ӯ 280 аз наложницаҳои худша фармон метад ки ғарқ кунен дар океан. Причинаи дар чӣ буд ки ӯ мефаҳмад ки ба гуфти худаш чӣ мекунад ки ӯ бо дигар мардо хоб кардагиянд. Як ябора 280 кас ва як машғулияти бо дӯстдоштаи дигар дошт дар ин вақташ ки дар наздики дарбор як пруди буд ки дар онҷа моҳиё буданд. Мисол ҳамонҷа ҳам моҳиёра кармид мекард. Кармид кардан оз фикр мекунед кори хубе, ягон кори безеб намекард. Не, ба хлеб ягон дига кармид намекард. Монет чон медод. Чё, ебанутый, что? Деньги есть. Карли чоруми девона, яъне ки Кароли Франсия буд. Пеш аз оне ки ӯ конкретна девона мешава, ӯ машҳур буд бо Карли ошиқ. Як вақтое ӯ ритсерои худаш да ҳукми қатл метад, яъне ки ӯро мекуша. Барои чӣ? Яке аз онҳо капиёра меғалтонад. ва ҳамчунин ӯ адказ мекард ки обозӣ кунад ва муддати дароз худша меҳисобид ки гӯё ки ӯ аз шиша тайёр шудагист. Эрики 14 ин далбаёб одаморо казнид мекард танҳо ба ҳамун хотире ки дар назди ӯ хандидем. То есть ки агар оз дар як вақти химон мебуд, касе прикол мекард, ҳамаёро мекашт, ягон теҳо намемонд. Ва як чанд муддати дароз ӯ худша бародари худаш меҳисобид. Чӣ? ва дар охир ӯра заҳр метаванд. Чӣ ба дар охир ҳам аввалда наметавон ҷабу? Принсесса Александра. Яъне ки ӯ ҳамин хел фикр мекард ки ба гуфти худаш ки дар кӯдакиш ӯ фортепианои шишагиро хурдагиа. Ки ҷои фикр дар сари омада ман намедонам. Ва як хай фели хуб дошта ки тозагиро дӯст медошт ва фақат чизои сафед мепӯшид. Фердинанди якум, императори Австрия. И бемории эпилепсия дошт ва энсефалит ва кам гап мезад. Ва сухани дӯстдоштааш ҳамин будае ки ман императорам. Ҷу Хуч Ҷав. Чуч Хуч Ҷав нагуфтам бародарам, хе ном аст. Чу Ху Ҷав. И императори Хитоияй. Яъне ки императорӣ мекард дар аввали асри 16. И ба ҳамин кораш машҳур ки бозӣ ташкил мекард ва ҳамаи дарбориёра маҷбур мекард ки бозӣ кунанд. Мехоҳӣ намехоҳӣ фарқ надорад. Фарук Первый, Фаруки якум, охирон императори Египет. Яъне ки ира шиками сардор мегуфтанд. Шикам бо калла, короче. Калаву шикамба. Чӣ? Калаву шикамба бигем хай оддӣ карда мешавад. Барои чӣ хе мегуфтанд ки дар ин вақт вазни ӯ 136 кило буд. Ва чизи даҳшатнокиш барои ин нест. Рафторои безеб ҳам дошт. Як вақто ӯ соати Уинстон Черчиллро медузда. ва машҳуриша баъди оне и ба даст меорад ки тамоми шерҳои парка
мепарона. Барои чӣ? Барое ки сияе меҷихаша ховушда пишти ҳами шеро типа тамоми шерои зоопарка мепарона. Ба чӣ хотир? Ба хотире ки короче ура сияе меҷиқа гӯё ки виноват ҳами шероан, а баъдан сияёш гум мешавад намешавад, шаки маълум нест. Фридрих Вилгельми якум и короли Прусия буд. Яъне ки и дӯст медошт ҳами ҳарбира чизои военира ва фақат ҳам хеле план дошт ки аз ҳамада як войскаи калонтарин бисозад. Яъне ки аз ҳама калон, яъне ки чизи ки дӯст медошт чӣ будак? Ҳамин хел войскаи бояд месохт ки ҷанговарош аз ҳама одамои қадбаланд бошанд ва ҳатто ҳамин хел гапҳое ҳастае ки ӯ маҷбур мекард зану мардои қадбаланде ки бо якдигариш хов кунанд, то ки кӯдакои қадбаланд шава барои армияи фикр ки қад рада рафтаси қад баланд ки меқапан айдаст мекашанд меоранд ҷабиё мерай ки кинҷи дигар духтари дигара қабҷан қадбаланд ҷабиё хелша фаҳмидин. Цин Чихуанди, ман уже гуфтаистам, ман номаи хитоиёро ёд гирифтаистам. И сарвар ҳамин қадар метарсид ай покушение, яъне ки метарсид ки ӯро мекушанд ва дар як ҷо дуборхона мекард. Аҷоибӣ дар чӣ буд ки на танҳо ай одамо метарсид, и аз чудишои ай балоҳои баҳрӣ метарсид. Чизи баҳрӣ мисол китай дил ягон акулай пангоҳ ай баҳр наятра дар хонат нахӯра то дуруни об баҳр надурад. Королева Хуана ва ҳамин хел машҳура бо номи Хуанаи Девона. И ҳамин қадар метарсид аз хиёнати шавҳараш, яъне ки аз оне ки шавҳараш ӯра измид мекуна ба кадом дараҷаи сахт ки, яъне ки то ҳамин дараҷа рашкш сахт буд ки баъди марги худаш ягон занака ҳамчунин манахиниёра намемона ки дар трупи ӯ, яъне ки дар мурдаи шавҳараш наздик шаванд, то ки яке нашавад ӯ ягон кор кунад. Арӯсои шумо ки занотон рашк кунад, ҳамира ба ёд биёрен. Ба фикрам ки ӯ рашкҳои ӯ нормалӣ метавад дар назартон. Людвики Дим и хела изокашак буд ва барои идора кардани государства аҳамияти ҷиддӣ намедод. А ба ҷои и ӯ бештар дӯст медошт дар бораи афсонавӣ бисозад худашда. Сказочный долбоёб. Ивани чорум ҳамчун машҳурай бо номи Иван Грозный. И дар кӯдакиш ҳамин хел травма мегира ба хотири марги падару модараш ва пасзанӣ аз тарафи власто. Дар синни соли 14-солагиш ба сари власт меояд дар Россия ва тамоми одамои дар власт будагиро мекуша, сагода мета ва наместа дари достижении худаш мондагиёш ҳам азоб мета мекуша. Мария Элеонора. И королева ҳамин қадар писар доштана бисёр мехост ки вақте ки бо духтар таваллуд мекунад конкретно девона мешавад. Ба ин нигоҳ накарда ки корол хирсанд буд аз таваллуд шудани духтар, не ки духтарча боша хеле қин метавонад ки зинда монад. Ҳайчи хотир ки бочаш намехост. Цари Россия Фёдор Яким Иванович ва ҳамчунин ин машҳурай бо номи Феодор Звонар. Баъди марги духтари худаш ӯ сафар мекунад ба тамоми Россия ва ҳар як колокили ки мисол зангулае ки дар церкву ҳастай зада меравад. Мария Яким, королеваи Португалия. Баъди марги фарзандошу шавҳараш Мария девона мешавад. Шаб ними шаб метавонист ки бихеза вағаз кунад ва дӯст медошт либосҳои кӯдаконара пӯшидана. Отто Яким, короли Бавария. Ин монарх бояд ки акаи худша Людвиг Дима иваз мекард аз тахт. Не ки безебиш ҳамин буд ки заикатса мекард ва куҷое ки мерафт ҳама чира мешикаст, чизе ки пеш мебаромад. Кристиан ҳафтум, короли Дания. Официально бале ӯ корол буд, не ки кишвара идора мекардан советникои ӯ. Яъне ки и бемор буд, параноид дошт ва худашда зарар мерасонд, худашда захм мекард ва ҳеҷ бо занон соз намегирифт. Карли Дим, короли Испания. И дар натиҷаи омехта кардани хун таваллуд мешавад урод. Ба ҳамин дараҷаи урод буд ки мисол барои хоидан хӯрдан даҳанша маҳкам кардан наметавист. Дар асл ӯ бояд корол мешид, не ки модараш маҷбур буд ки кишвара управлят кунад. Бале бародарози бисёриё хай мисол меган чӣ ба ё наметавонанд советникошон, модарошон, кӯдакошон управлят мекунанд. Бародар дар ӯ вақтҳое хеле набуд ки мисол як кас дигар байни халқ бихеза интихобот шавад, корол шавад. Не, ӯ ҷамъу оила буд, ҳамхе мерафт ё чаш мешавад ё додараш ё бачаш ҳамхе мерафт ё акаш семейни ҳамхе рафтан мегирифт. Ва короли даҳанкаҷала тамоми ҳаёт бовар дошт ки ӯра ҷоду кардагиянд. Афонс шашум, короли Португалия. Аз сабаби беморие ки дар кӯдакиш гузарондагӣ буд, и оҳиста ними чапаш парализован мешавад, яъне ки шох мешавад. Вақте ки ӯ калон мешавад, машҳур мешавад ҳамчун короли абжора. Кароли наҳум, короли Франсия. Ӯ машҳур буд ҳамчун бачаи оча, яъне ки
چه گومی خیلی گودک فعلی دختر فعلی داشت سپیکش میگفتن و همین خیلی پریستوپی یارست و سادیزمی داشت. گندریخ ششم کرولی انگلیا یم психически расстройство дошт ва занаш маҷбур мешуд ки кишвара аз тани ӯ управлят кунад ва мешуд ҳолатое ки муддатҳои дароз ӯ ки вайрон мешид девона мешид наметавонист тасаввур кунад ки дар атрофи ӯ чӣ рух дода истояд ӯ кие худаш вообще. Георгий Сеюм короли Великобритания ва аввале бардоро дар бораи и корол чандинта филмҳо ҳам ба навор гирифта шудагия, яъне ки и яке аз девонатарин корол дар таърих ба ҳисоб меравад. Ба мисли Карл Девяти ӯ ҳам паси панҷара мешавад, яъне ки бародаро ӯро маҳкам мекунад ва ҳатто ҳамин хел гапҳои омадагие ки дар ҳамун ҷое ки ӯ дар як ҷое ки меистод раҳ мегашт ҳамунҷа пай шидаги ҳамҷа чиқир шидаги пай мира. Калигула императори римӣ ба фикрам ки аз ҳама даҳшатноктарин император дар тамоми вақт ва дар тамоми мардум вообще дар гӯшаи замин бигем туғри мегирад. Як вақтҳои ӯ вайрон мешавад ва приказ метаҳад ки як оилара покза бикушен. Ӯ сар мекунад аз зани шавҳар ва меояд ба кӯдако ва ҳамин хел меояд кӯдакоро кашта то охирон духтарчаи майдааги 12-солара ва одамое ки тамошо карда иста буданд ҳама масад девона мешаванд, ғазабӣ мешаванд, зиқ мешаванд, ҳолата мебинанд дар ваҳшат даҳшат меоянд ва зораш мекунанд ки раҳмаш кун аму духтарчара накаш ва бо табассум Калигула палача мега ки ӯра аввал таҷовуз куна баъдан бикуша. бародаро фикр ҳақиқатона дар комментария бинависен, видеоро дастгирӣ кунен, ба ҳама ҷо тақсимш кунен. ҳамада хайр то видеоҳои оянда.